Салом ба ҳамаи чемпионатҳои асосӣ ба охир расидан. Англия, Испания, Олмон, Италия, Фаронса ҳамаи бозиҳои расмӣ тамом. Ҳоло танҳо ду финали калон мондааст: финали Лигаи Чемпионҳо ва финали Лигаи Конференсия. Ва тамом. Пас аз ин футболи клубӣ ба танаффуси тобистона меравад, вале ин фақат расман. Зеро акнун як давраи дигари хеле ҷолиб оғоз мешавад: мавсими трансферҳо. Гаповозҳо шурӯъ мешаванд, баъзе гузаришҳо расмӣ мешаванд, баъзе сюрпризҳо мебароянд ва албатта хабарҳо аз агентҳо ва журналистое ки мехоҳанд диққат ҷалб кунанд. Номҳои калон, гузаришҳои ғайричашмдор, суханҳо дар бораи он ки кӣ меравад ва кӣ меояд, ҳама ин дар роҳ аст. Аллакай дида мешавад ки ин тобистон бисёр гарму шавқовар хоҳад шуд. Чеҳраҳои нав, мураббиёни нав, тағйирот дар ҳайат, ҳама барои мавсими нав тайёр мешаванд. Ва албатта агар шумо хоҳед ки фикри маро дар бораи гузаришҳои калон шунавед, хабарҳои тоза бихонед, бозиҳои муҳимро дар эфири зинда бубинед ва муҳимтар аз ҳамаи инро бо ман ва дигар мухлисон якҷоя муҳокима кунед, ба канали телеграми ман обуна шавед. Ҳамаи хабарҳои навтарин рост бидуни филтр ҳамон ҷо. Ман ҳам он ҷо ҳастам ва он ҷо футболист ки дӯст медорем. Ссилкаи телеграм канал дар описание ва комментария ин видео гузошта шудааст. Акнун ягон ҷо баъз дошнед, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд, метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи бозӣ дар комментария ин видео. Бозӣ кунед, аммо одат накунед. Клуби Манчестер Юнайтед Расман хабар дод ки бо се бозингараш хайрухуш мекунад. Ҳамаи онҳо клубро ҳамчун бозингарони озод тарк мекунанд, яъне шаҳрномаашон тамом шудааст ва онҳо бемаблағ аз даста мераванд. Дар мавсими нав дигар девои сурх бе Виктор Линделёв, Ҷонни Эванс ва Кристиан Эриксон бозӣ мекунанд. Ростӣ мо фикр мекардем ки одамони бештар дастаи Юнайтедро тарк мекунанд, вале чи ҳам бошад, беҳтар аст ки касе равад аз он ки касе намеравад. Эҳтимол ин танҳо аввалин гурӯҳи онҳост ки тобистони Юнайтедро тарк мекунад. Дар ҳаққи ҳар се бозингар як чизро гуфта метавонем. Вақти рафтанашон расидааст. Маоши зиёд мегирифтанд, аммо фоидаашон дигар кам шудааст. Вақти онҳо раванд, даста метавонад бозингарони нав биёрад. Мо бовар дорем ки агар ин се бозингар хоҳанд, боз клубҳои дигар онҳоро ба худ ҷалб мекунанд. Илова бар ин, сармураббии нави Юнайтед Рубен Аморим дар бораи ояндаи Бруно Фернандеш низ сухан гуфт. Ӯ чунин гуфт: барои Бруно муҳим аст ки дар клуб дигаргуниҳоро бубинад: рафтор, тарзи кор, тамринҳо ва тартиби кор. Агар ӯ бинад ки мо ҷиддӣ кор мекунем, ӯ мехоҳад бимонад. Ӯ ин клубро дӯст медорад. Барои ӯ Лигаи Чемпионҳо на он қадар муҳим аст. Бештар мехоҳад бо Юнайтед ғалаба кунад. Тамринҳояш олӣ ҳастанд. Ҳама бояд мисли ӯ бошанд. Ӯ барои ҳамин дар ин клуб мемонад. Ростӣ ман пурра розӣ нестам, чунки ҳар як бозингари калон мехоҳад Лигаи Чемпионҳоро гирад, махсусан вақте ки синаш ба 30 расидааст. Вақт кам мондааст. Дар расонаҳо зиёд менависанд ки Бруно метавонад Манчестер Юнайтедро тарк кунад ва бо он ки даста ба Лигаи Чемпионҳо роҳ наёфт, вазъ шояд бозам бадтар шудааст. Мо мебинем ки оё Аморим метавонад ӯро нигоҳ дорад ё ин ки не. Барои Юнайтед албатта нигоҳ доштани Бруно як бурди калон аст, аммо барои худи Бруно шояд рафтан беҳтар бошад. Гуфта мешавад хариди аввалини Аморим метавонад Матиус Куня бошад ки ҳоло дар Вулверхэмптон бозӣ мекунад. Хабарҳо мегӯянд ки шартҳои харид аллакай мувофиқа шуданд. Нархи гузариши Куня тақрибан 80 миллион евро хоҳад шуд. Барои фаҳмидан арзиши бозориаш ҳоло 55 миллион евро аст. Баъд аз он ки Манчестер Юнайтед ниҳоят тавонист Астон Вилларо мағлуб кунад, аввалин бор пас аз муддати дароз Рубен Аморим бо як суханронии рост ва кушода баромад кард. Ӯ аз ҳамаи мухлисон узр пурсид ва дар бораи нақшҳояш барои оянда гуфт: мехоҳам барои ин мавсим бад бахшиш пурсам. Ман мефаҳмам ки шумо аз ман ва аз бозии даста норозӣ мондед. Ҳоло мо бояд як қарор гирем: ё мо дар гузашта мемонем ва гап мезанем, ё якҷоя мешавем ва ба пеш ҳаракат мекунем. Мавсим ба охир расид. Ҳоло ё якдигарро гунаҳкор мекунем, ё паҳлӯи якдигар монда ба пеш меравем. 6 моҳ пеш гуфта будам ки душвориҳо дар роҳанд. Имрӯз баъд аз мавсими бад мехоҳам бигӯям рӯзои хуб наздиканд. Лекин савол ҳамин: Аморим чӣ гуна фаҳмид ки рӯзои хуб наздиканд? Гуфта мешавад ки роҳбарияти клуб намехоҳад ӯро аз кор бигирад ва қарор додааст ки дар мавсими оянда низ ба ӯ имконият диҳад. Вале агар росташро гӯем, ин тасмим баҳсбарангез аст. Албатта наметавонам ҳамаи гуноҳро бар дӯши Аморим бор кард, вале агар давраи кории ӯро ҳамчун як санҷиш бинем, ростӣ гӯем ки ӯ аз он гузашта натавонист. Аммо роҳбарият беҳтар медонад. Саволе ки ҳама медиҳанд: дар мавсими нав аз Аморим чӣ талаб мекунанд?
чӣ гуна натиҷаҳо бояд нишон диҳад. барои ёдрас шудан Манчестер Юнайтед дар ин мавсим ҷои 15-умро гирифт. онҳо метавонистанд ҳатто ба ҷои 17-ум фароянд агар ғалаба бар Астон Вилла намешуд. яъне як қадами дигар ва онҳо метавонистанд ба охири ҷадвал наздик шаванд. боз як чизи аҷиб ба Аморим каме бахт кӯмак кард. Тоттенхем ки пас аз бурдаш дар Лигаи Аврупо ором шуда буд, дар майдони худ аз Брайтон бо ҳисоби 1-4 шикаст хӯрд ва ҳамин натиҷа ба Юнайтед кӯмак кард ки аз Тоттенхем болотар дар ҷои 15-ум бимонад. ва мухлисон бо ҳайрат мепурсанд, оё дуруст аст ки Аморимро нигоҳ доранд ё натиҷаҳое ки ӯ нишон дод худ далели онанд ки бояд як мураббии дигар биёранд. ҳамин тавр дӯстони гиромӣ, мо ба шумо як саволи рост пешниҳод мекунем. шумо чӣ фикр доред? Аморим бояд бимонад ё беҳтар аст ки ба ҷои ӯ мураббии дигар биёяд? мо ҳамеша омодаем ки фикрҳои шуморо дар комментария бихонем ва бо шумо суҳбат кунем. барои ҳамин нависед. Реал Мадрид ниҳоят расман сармураббии нави дастаашро эълон кард. Хаби Алонсо. Ин хабар барои касе аҷиб набуд. ҳама интизор доштанд ки чунин мешавад ва инак расман тасдиқ шуд. Хаби Алонсо, собиқ бозингари маъруфи даста, акнун ба ҳайси сармураббӣ баргашт. ӯ бо Реал шартномаи барои 3 сол имзо кардааст. ҳоло дигар маълумотҳо нашр нашудаанд, аммо маълум аст ҳангоми оғоз шудани мавсими нав ҳамааш рӯшан мешавад. Масалан, маоши ӯ ки ёрдамчиаш мешавад ва дигар ҷузъиёт. ин ки Хаби ба Реал омад тааҷҷубовар нест. муддати тӯлонӣ барои ин вазифа омодагӣ мегирифт. дар Олмон бо Байер кори аҷоиб кард. дастае ки дар миёнаи ҷадвал буд, бурд то ба чемпионӣ ва на танҳо чемпион шуд, балки бе ягон бохт мавсимро ба анҷом расонд. кубокам гирифт ва ба финали Лигаи Аврупо расид. ин натиҷаҳо ҳама дар ёд монданд. Ханси Флик, сармураббии Барселона, дар бораи таъиноти Хаби гуфт: ман ӯро мешиносам, бо ӯ суҳбат доштам. ӯ фикру ақидаи мустаҳкам дорад. мо дидем ки дар Олмон чӣ хел дастаашро хуб кард. вай сатҳи бозингаронро боло бурд. ба ман хуш омад ки акнун ӯ дар Испания кор мекунад. ҳоло бошад Мадрид. дар ин ҷо кор кардан тамоман дигар аст, зеро дар Реал ҳамеша натиҷа талаб мекунанд. дар ин ҷо наметавонӣ интизор шавӣ ё вақт сарф кунӣ, бояд якбора натиҷа диҳӣ. натиҷа дар Реал ин ғалаба ва ҷом аст, камаш Ла Лига ва беҳтар бошад Лигаи Чемпионҳо. агар мавсими аввалаш хуб наравад, клуб дер интизор намешавад. ин ҷо намегӯянд хайр, аввалин сол душвор аст, дар ин ҷо мегӯянд бас рафтан гир ва шахси дигарро меёранд. ҳар рӯз дар Реал фишор аст, ҳар бозии бад метавонад мушкилӣ орад. ҳоло саволи муҳим ин аст: роҳбарияти Реал ба Хаби чӣ вазифа додааст ва агар оғози кораш каме душвор бошад, оё Флорентино Перес сабр мекунад? зеро Хаби то ҳол дар чунин сатҳи баланд кор накарда буд. аммо агар ба ҳайати ҳозираи даста назар андозем, хеле пурқувват аст. ҷавонон хуб боз мекунанд, ситораҳо дар авҷи форма, бозингарони ивазкуниам ҳастанд ва роҳбари асосии даста аллакай маълум аст. Килиан Мбаппе дар мавсими аввали худ дар Реал беҳтарин бозингар шуд. ӯ бутсаи тиллоиро гирифт ва бо 62 хол голҷамъи пас мавсимро ба анҷом расонд. ӯ аз Виктор Гёкереш ва Муҳаммад Салоҳ пеш гузашт. ин ҷавоби хуб буд ба ҳамаи онҳое ки дар оғози омадани ӯ ба Реал ӯро танқид мекарданд. аммо дар хатти дифоъ, яъне ҳимоя, ҳоло ҳам камбудиё ҳастанд. хуб мешуд агар як бозингари таҷрибадор мегирифтанд ки дар ҳолатҳои душвор кӯмак кунад, зеро ҳоло ба хоҳисон пурра бовар кардан душвор аст. баъдтар шояд тавонад, аммо ҳоло ҳанӯз барвақт аст. аммо воқеан чӣ мешавад, инро танҳо вақт нишон медиҳад. ба ҳамин тамом, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайр бардорон дар паноҳи Аллоҳ.